من بچه من یگان یردم بودیم یگان یردم یگازی کسر شد خون سوار شده بچه خون شد بچه سر زرداب شده یاره اگه التیباس بچه جون که بابا جون التیباس یاره اگه ассалому алайкум тамошобинои амашагӣ канали бобоҷон медия бародаро хосае барои алло ҳамаи модарҷон аз сеюм борае ки дамо муроҷиат дора ду боригае ки парт офтабдем беҳад кам ёрдам кардем бародаро ҳоли модара ба худо қасам агар ҷуҳуд бина ғайримусалмон агар бибина раҳмаш меояд мавта мусалмонем алҳамдулилло нахоҳи дил монда ҳамин насӯзад ду бор видеошкам рости ман ҳам дуюмбора да гуфтабдум апаҷон ҳами охирон бор барое ки бигем одам беҳад бисёре барои партофтан видео кардан ана не ки ҳами охирон ҳами видеое ки ҳами рӯз равон кардан худам дилам сӯхт ба худо қасам дигар рум нашид бугумуш ки бигем оли очират ҳастай ду фарзандашам хеле як духтараши як бачаш хос ай барои аллоҳ ана ами очаҷоне ки ҳол шадиден ана ай барои аллоҳ кӯмакш кунен чанд қадаре метонен лайктон намонен инами ози худат ки тамошо дорӣ инами як бор лайка биҷиқ ҳеҷ вақт ягон ҷот кам намешава ягон проблематам иншааллоҳ намешава просто анаму лайки ки та ози меҷиқӣ инами сабаб мешава видео паҳн мешава ва ами очаҷона ёрдам мекунанд инами қад чизай ё як комменти хуб нависон дар ҳаққшон дуо кӯ ё ки комменти дига каса дидӣ дар комменти аму лайк монда мешава ку комментарияда комментария аму ақаллан 10 нафараш дар яктаи лайк бимон иншааллоҳ аму амни паҳн мекунам комментитам паҳн мекунам хоб метонем ки группаози любой кас дар ватсапиш группаода ҳаст группаода бигирем партоинаш ё ки дар ватсапотун история кунен шояд ки те ягон сум хайр карда наметонӣ як нафари гати сабаб меша мепартои ӯ мебина хайр мекунам иншааллоҳ ки ҳамё тавбат ки ёфтан дар савоб шумо ҳам хушен хулоса ки бародарое ки нав дар канал обуна шидаен хуш омаден дар канали бобоҷон медия аллоҳ хайри ҳамата қабул куна иншааллоҳ ки ма чӣ хел ваъда дода будам то вақте ҳастем бигем дар хизмати мардуми эҳтиёҷмандем иншааллоҳ бо мегӯм ки ягон фоида ҳам нест ана фоида фақат дуои амвоай худоан ҳамата нигаҳбон боша хайра ҳеҷ вақт фуромӯш накунен ҳамаи вақт хайр қатӣ бошен иншааллоҳ ки баракатш дигай аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша چی دارم که همه یاردمون بودی که هم بچه مرا یک پیرسته کنیم سرجا یگان تنه دارم یک بچه تلبیزگی دارم صحبت با همین کسل میگیرش میگنده سر دوری خونه بچه جان التیموس شما یک التیموس میکنم که مرا یک یاردم بوده سر روی بچه هم کپیدگی خون میسه صحبت با همین کسل دو سال شد که بچه من رو اینجا کنم تریه التیموس میکنم بچه جان شما پرتو بچه جان همین سرشت چی کنیم ما هیچکی ندارم من هیچکی نگاه نمیکنم التیموس بچه جان که بابا جان التیموس بچه هم بچه من توبه هم مشته زرداب شیراز خالتین روش هم مش پیشونیوش کپیده یاخی التیموس میکنم بچه هم زر زرداب شدم برای بچه آخی زر زرداب شد بچه هم آخی خونه جگرم داد برای بچه هم ما هیچی ندارم من هیچی نمیکنم التیموس بچه جان که بودن التیموس بچه هم